Ба номи Худое ки ҷон офарид, сухан гуфтан андар забон офарид. Аммо баъд, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъоло ва баракотуҳ. Падарон ва модарони олиқадр, бародарон ва хоҳарони аҳли исломи ман. Банда имрӯз хостам барои якчанд бародарон, онҳое ки баъзе наворҳоро тамошо мекунанд ва баъдан дар поёни он ҳар хел суханҳои қабеҳ менависанд, якчанд сухан гӯям. Бародарон, ба ҳурмати Худованд, агар шумо дидем ки як нобакорӣ, як навори беадабонаву ғайри шариатона гузоштаасту, лекин шумо барои оне ки аз ин хел чизҳо дур шен, баръакс дар зери он ҳар хел комментариҳо мекунем, яъне ки бисёр суханҳои қабеҳу дашном мекунем, аз ин фақат худтона гунаҳкор мекунем. Халос, чӣ хеле ки дар он сабтҳои пешина гуфта будем, шоир мега: ман бад кунаму ту бад мукофот диҳӣ, пас фарқ байни ману ту чист, бигӯ. Шоир мега: агар вақте ки ман як кори баде кунаму боз ту ба ман мисли ҳамин коре ки ман кардам бо бадӣ ҷавоб гардонӣ, байни мову ту ҳеҷ фарқе нест. Аз ин лиҳоз, бародарон, ман он ҷавонҳое ки бо сомонаҳои интернетӣ сару кор дорем, ба ҳурмати Худованд номи як касро пас назанем. Бисёр ҳаст ин рӯзҳое ки баъзе шахсон баъзе инсонҳоро навор мегиранду аз болои он ҳар хел овозҳои беадабона мемонанд, лекин дар асл он чунин нест. Албатта, аз ҳақиқат фақат Аллоҳ таборака ва таоло бохабар аст, лекин ба ҳурмати Худованд бо он суханҳои қабеҳу бо он суханҳое ки дар ислом ҷоиз нест, номи худтонаву ному насаби мусалмонии худтона пас назанед. Шумо агар тавонед ба як инсон ёрӣ диҳед ва агар натавонед, ҳадди ақал зарар нарасонед. Аллоҳ таборак ва таоло ҳар яке мову шуморо ба роҳи рост ҳидоят кунаву аз кори хато ва аз роҳи хато, аз васвоси шайтону аз нафси дунёӣ дар ҳифзу амонати худ нигаҳ дорад. ва охиру даъвона алҳамду лиллаҳи роббил оламин. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъоло ва баракат. Бо эҳтиром, дӯсту бародари шумо Умеди Раҳмат. Худованд ёру мададгори ҳар яки шумоён бод.